ассалому алайкум дӯстон, апаҳо, ховаро ва подписчикони гиромӣ қадр. имрӯз қарор доштам дар бозори Кормон, тарафи Кормонситӣ, дарвозаи нулавои қатори ростакӣ дар дуконҳое, ки аз тарафи соҳибкорон стречконбахтҳо ва ламираҷҳои гулдору якранг ба фурӯш гузошта шудааст, хостам як навореро пешкаши шумо намоям. Марҳамат, тамошо кунед. шумо бошед дӯстон, наворро тамошо карда лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва агар тавонед то қадри имкон наворро ба дигарон низ пахш кунед, то дигарон аз навораи мо огоҳ бошанд. дастгирии шумо дӯстон беҳад барои мо зарур аст, чунки дастгирии шумо ин пешравии кори моро зиёд мегардонад. ҳар сол дар баробари фасли гармӣ тамом шудан аз тарафи соҳибкорон ҳар гуна ламираҷҳои гулдору якранг, стречконбахтҳо оварда ба фурӯш гузошта мешавад ва бонавон бошанд, аз чунин матоъои якранг гулдор барои худ харидорӣ карда, бо ёрдами чебарон куртаҳои дилхоҳашонро духта мепӯшанд. дӯстон, боз як бори дигар шуморо хотиррасон мекунам. суроғаи мо бозори Кормон, тарафи Кормонситӣ, дарвозаи якум ва нулавой, ё ин ки ба рақамҳои дар экран ин навор буда ба тамос бароед. мо бо шумо ба зангҳои шумо озодона ҷавоб медиҳем. агар касоне, ки аз чунин матоъҳои зебо хоҳиши харидорӣ карданро дошта бошанд, дар кадом тарафе ки набошад, мо доставка карда ба ҷои даркорӣ бурда мерасонем. доставка бошад аз тарафи соҳибкор дар шаҳри Душанбе ройгон аст, яъне бе пул. боқӣ сарбаланду сиҳатманд бошед. марҳамат, акнун наворро тамошо кунед. дӯстон, ана ин ламираҷҳое, ки шумо дар навор мебинед, ин ламираҷҳо аз тарафи соҳибкорон дизайнерӣ карда шуда ба фурӯш гузошта шудааст, ки аз як нусха бо чанд ранг ҷудо карда шудааст. ва нархи ин гуна ламираҷҳо 180 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. чунин нусхаҳое, ки дар ламираҷ нусхабардорӣ шудаанд, пештар дар фасли гармӣ дар папленҳои доингҳо низ чунин нусхаҳо нусхабардорӣ шуда буданд. чӣ ламираҷе, ки шумо дар навор мебинед, ҳамаи инҳо ламираҷҳои навинка буда, айни ҳол аз тарафи соҳибкорон дизайнерӣ карда шуда ба фурӯш гузошта шудааст, ки нархи аксарияти аз ин ламираҷҳо аз 160 сомон то 180 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. ва агар касе хоҳиши зиёд харидорӣ карданро дошта бошад, аз нархи дона ҳам боз арзонтар мешавад. дӯстон, бинед шумо ин ҷо ламираҷҳо бо ҳар гуна нусхаҳо нусхабардорӣ карда шудаанд. якеаш гулмайда буда, дигараш бошад гулкалон мебошад. вале дар нарх бошад, аксарияти аз ҳамин ламираҷҳо қариб ки як нархро ташкил медиҳанд. бисёре аз ин ламираҷҳое, ки шумо мебинед, ин ламираҷҳо 170 сомон, 180 сомон нархгузорӣ шудаанд. ана инаш бошад аз папленҳои туркӣ нусхабардорӣ карда шуда, аз як нусха бо чанд ранг ҷудо карда шудааст, ки дар болои гулҳояшон бошад дизайнерӣ карда шуда, айни ҳол ба фурӯш гузошта шудааст. нархи яктаи ин ламираҷ бошад 170 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. аксарияти ҳамин ламираҷҳо навинка буда, айни ҳол аз тарафи соҳибкорон ба фурӯш гузошта шудааст. ана инаш бошад таккабути гулзард, дигараш бошад сиёҳи гулзард, ана инаш бошад дигар нусха. инҷа бо ҳар гуна рангҳо нусхабардорӣ карда шудаанд. чизе, ки шумо дар навор мебинед, ҳамаи ҳаминҳо дизайнерӣ карда шудааст.
ана ин нашам бошад ламираҷои новинка буда айни ҳол аз тарафи соҳибкорон дизайнерӣ карда шуда ба фурӯш гузошта шудааст. марҳамат бинед. ана инаш бошад ламираҷи тигрӣ буда тигриҳои новинка мебошад ки айни ҳол аз тарафи соҳибкорон ба фурӯш гузошта шудааст. ана инош бошад ламираҷҳои якрангу гулдор. бисёре аз аминҳо новинка буда айни ҳол аз тарафи соҳибкорон дар як либос аз 100 сомон то 120 сомон нархгузорӣ шудааст. ана инош бошад стречкомбахтои новинка буда аз тарафи соҳибкорон бо сангчаҳои сваровски сангчакорӣ карда шуда ба фурӯш гузошта шудааст ки нархи як либос аз 100 сомон то 130 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. инҷо бинед ки аз як нусха бо чанд ранг ҷудо карда шудааст. инҷо бесангчааш ҳам ба фурӯш гузошта шудааст. нархи бесангчааш бошад нисбати сангчадор арзонтар мебошад. ана инош бошад ламираҷҳои лавдомании гулдор буда айни ҳол аз тарафи соҳибкорон дизайнерӣ карда шуда ба фурӯш гузошта шудааст ки нархи чунин ламираҷҳо 200 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. аксарияти аз амин стречкомбахтое ки шумо дар навор мебинед новинка буда айни ҳол аз тарафи соҳибкорон ба фурӯш гузошта шудааст. инаш ҳам бошад ламираҷҳои гулдори лавдоманӣ буда айни ҳол аз тарафи соҳибкорон ба фурӯш гузошта шудааст ки нархи чунин ламираҷҳои гулдор 200 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. аксарияти ҳамин стречкомбахтое ки шумо дар навор мебинед бисёр аз инҳо сангчаҳошон сангчаҳои заводское буда сангчаҳои заводское нисбати сангчаҳое ки бо даст пур карда мешавад арзонтар мебошад. масалан як либос стречкомбахтое ки бо сангҳои дастӣ пур карда мешавад дар нарх 120 сомон бошад. нархи стречкомбахтое ки сангҳои заводское доранд дар нарх 100 сомонро ташкил мекунад. инҷо мегзарем ба қисми дигар. қисме ки ламираҷҳои якранг бо сангчаҳои сваровски дизайнерӣ карда шудааст ва нархи чунин ламираҷҳои якранг 170 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. инҷо бинед ки қариб ҳамаи рангаш дизайнерӣ карда шуда ба фурӯш гузошта шудааст. ана инаш бошад бо дигар нусха дизайнерӣ карда шуда ба фурӯш гузошта шудааст ки нархи чунин ламираҷҳои дизайнерӣ карда шуда 180 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. инҷо қисми дигар бошад ламираҷҳои гулдоре ки аз тарафи соҳибкор дизайнерӣ карда шуда ба фурӯш гузошта шудааст ки нархи чунин ламираҷҳои зебо 170 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. аксарияти аз амин ламираҷҳое ки шумо дар навор мебинед қариб ки як нархро ташкил медиҳанд. бисёре аз амин ламираҷҳо 170 сомон нархгузорӣ шудааст. бисёре аз амин ламираҷҳо аз нусхаҳои папленое ки дар фасли гармӣ ба фурӯш гузошта шуда буд нусхабардорӣ шудааст. дар охири навор бошад ба ҳамаи шумо дӯстон тансиҳативу хонаободӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам. хайр, то наворҳои навбатӣ.